ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Гипразем қарор дорем, назди мактаби 91. Аз ин тараф Деҳқонбозор мактаби 91, дар инҷо бошад мағозаи Муҳаммад ва аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Гарадок. Мағозаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи мағозаи фурӯшии имрӯзаамон дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст дӯстони гиромӣ, чунки минтақаи серодам аст. Бениҳоят зиёд ҳам биноҳои истихоматӣ дар инҷо қарор доранд, мактабҳо, бозор ва дигар ҷойҳои серодам. Хулас минтақаи серодам мебошад дӯстони азиз, бо мизоҷон умуман мушкилӣ намешавад. 90 метри квадратӣ мебошад худи мағоза дӯстони азиз. 20 метри квадратии дигар дар берун ҳаст, ояндада қуш мешавад. Бо ҳамроҳии мағоза дӯстони азиз, яъне мағозаи холӣ шумо харидорӣ намекунед дӯстони гиромӣ. Баробари мағоза ҳамаи чизу чорааш ҳам меистад, бизнеси тайёр, яъне 4 та яхдон, кондитсионери 36 куба, 6 та камера, камераи зур мебошад, қади 2 та телевизорош, ҳамаи стеллажо меистад, бо ҳамаи борош. Ягон чиза намебаранд дӯстони азиз, бизнеси тайёр мебошад. Дигар халиделникош аз фирма мебошанд, 4таш, лекин меистад. Бо ҳамаи чизу чорааш дӯстони гиромӣ, боз такрор мекунем, бизнеси тайёр. Ягон чизи иловагӣ намехаред. Мағозаи харидорӣ мекунед, бизнесро давом метиҳед. Дар инҷо як яхдон, дуюм яхдон, кондитсионер, дар ин тараф кладовка дорад ва сеюму чорум яхдон. 4 та яхдон дӯстони азиз меистад. Дигар яхдонҳо бошад, яхдонҳои фирмаҳо мебошад. Ва чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, бизнеси тайёр мебошад, мағозаи фурӯшӣ, лекин тамошобинони гиромӣ, шумо метавонед ин мағозаро харидорӣ карда ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил тиҳед. Мисол агар нахоҳед бизнеси мағозаро давом додан, метавонед ба дилхоҳ намуд тиҷорат табдил тиҳед. Шояд маркази тиб бошад, стоматология, мағозаи масъулияи сохмонӣ ё ин ки дигар намуд тиҷорат, дилхоҳ тиҷорате ки ба шумо мақбул аст, ҳамон тиҷоратро метавонед дар ҳамин ҷо ташкил кунед дӯстони азиз. Ва мағоза дӯстони гиромӣ аз ин тараф ҳам дари даромад дорад. дӯстони азиз, аҳамияти ин чӣ қадар мағозаи калон мебошад, маҳсулоташ калон аст. чӣ хеле гуфтем, ҳамаи полкаҳо, стеллажо, ҳамаи боро, ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. Ва дуюм дари ин мағоза аз тарафи падъезд мебошад дӯстони азиз. яъне мағоза 2 та даромад дорад. ҳам даромади алоҳида, ҳам даромад аз тарафи падъезд. Мана ҳамин бино мебошад дӯстони азиз. мағозаро харидорӣ карда худатон метавонед дар он ҷо кор кунед ё ин ки метавонед ба иҷора според ва ҳар моҳ даромади хуб ба даст гиред. нархи мағоза бошад 1 миллиону 550 ҳазор сомонӣ, боз савдо мешавад ва иваз мешавад бо мошини соз ё ин ки хонаи арзон дар шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи мағоза барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, вариантотона пешниҳод кунед. 90 метри квадратӣ, 20 квадрати дигар дар берун, оянда қуш мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.